ҳамроҳони азиз, мо дарси қаблӣ хоначаи 1G1 баррасӣ кардем ва омадем хоначаи 1G2. 1G2 мо чӣ буд? хуб аз инҷа агар бибинем 1G2 мо тарафи бигем тақсимоте ки аз 10 киловолта буд ба трансформатори дуюми мо мерафт. Яъне ин чӣ дорад? нисбатан соддатар аст бачаҳо, ягон чизи хос надорад. Якум чизе ки дорад DXN 10 фарқият дорад. фарз кунем аз ин матоди мо на ин 10Q буд, ҳақиқатан фарқият дорад. Ин 10Q буд, ин 10T аст. бинед 10Q фарқияташ дар ин аст. хуб интернет мо доштем ҳамин чиза. нуқтаи муҳим аст ин бачаҳо, ки фарқиятша мо мефаҳмем. ин набуд ҷустуҷӯе ки мо анҷом додем буд ҳамин чиз. як бор дигар анҷом медиҳем. хуб инҷо буд дар китобчае ки мо доштем, материалош ҳам инҷо буд. яъне мо аз ин намуд дорем ки фақат сета фаза мебинад, аммо ёки аз ин намуд ёки дорем моделе ки якто контактатар реле дорад аз мо. хуб дар нақшае ки аз мо буд, хуб нақшае ки мо дорем, якумангии мо контакт дошт, я то контакт дошт, аммо дуюмангие ки мо дорем дар қисмати 1G2 мо ҳеҷ гуна бигем контакт надорем, фақат манбаъш аст ки хуб манбаъшам пайваст шудагӣ аз Ирон мешавад. фақат сето фаза мебинад ки сето фази тарафи 10 киловолтаи мо ҳаст ё ки нест. мисли ҳамунам хоначаи 1G1 ҳам мо аз як контроллери ҳарорат дорем. TH буд. хуб шакланам ки ҳамин чиз буд, он чизи хоси дигар нест, ки фақат ҳароратро медид ва якто гармкунак дар инҷо дошт. агар ҳарораташ поён мешуд, хуб гарм мекард. хуб якта чароғи дигарам ки барои ҳамин хонача рӯшан карданам ки ҳаст. дар қисматшам бинед мо NK дорем, condensation controller. хуб NK-и мо ҳамин контроллере ки барои ҳарорат ҳаст инҷа. хуб чароғак дорем, гармкунак дорем ва якто сенсор дорем дар инҷо. сенсор аз чӣ буд? CGA. ино сенсор нестанд, ино фазое ки аз тарафи CGA-BC 10 киловолта омадагӣ ба ҳамин контроллере ки фақат барои намоиши фазаҳо буд, барои ҳамин аст. дигар боқимонда чӣ дорем мо? DXN дорем ки барои ҳамон контроллери нишон додани фазаҳо буд. якто MCB ҳам ки дар инҷа дорем. MCB DK1. хуб бибинед як куҷо меравад? ба adjustment cabinet. хуб ба як кабинети дигар боқимонда меравад. хуб қисмате ки мо доштем ҳамина, ҳамин нуқтаро ҳатман ба хотир бигирем ки ин қулфи электрикӣ буд. ва ин фарқият аз ин дар чист аз 1G1, яъне мо наметавонем ки зери бор аз ин нуқта хомӯш кунем, аммо дар ин нуқта мо метавонем ки зери бор хомӯш кунем. вақте ки хомӯш кардем бачаҳо, худаш ба таври қулфи электромеханикӣ аст ё ки механикӣ аст, фақат механикӣ аст, комилан меояд ба замин пайваст мешавад. худаш пайваст мешавад ки шумо тарафи ночори шумо комилан бехатар мешавад. боқимонда дар инҷо ҳеҷ қисми терминал аст ки X дорем. мо терминалро пайвастшудагишон рақамҳошон ҳастанд. фазои мо ҳаст инҷо, ноли мо ҳаст, пайвасти DK2. чаро ин пайваст аст ва ин ду қисмат ино мефаҳмонам. як GR1 мо ин гармкунак буд, яъне гармкунак. бинед нуқтаи терминал рақамош 334. инҷарам 334 304 терминали мо ки ҳатман гармкунаки мо дар дохили ҳамон як масофаи дигар аст ки омад. симои гармкунаки мо аввал терминал меояду баъданам меояд хуб худи ҳамин контроллер, ё ки мисли фазу нолик буд. чӣ дигар дорем? DKN 301 DK2 ин автомати мо буд. яъне автомати моро бинем, инам DK1 мо, DK2 мо терминал аст бачаҳо. терминали 2-4. хоб ин аст DK2 2-4 терминал рақам. хоб ин ҳаст терминалҳои